салом шунавандагони азиз, муҳимтарин тафсили хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед. имрӯз 26 августи 2020 сол. хабарҳои ин соатаро аз Русия шурӯъ мекунем. Федератсияи Русия тадриҷан бекор кардани маҳдудиятҳои марбут ба пандемияи коронавирусро идома медиҳад. бардошти маҳдудиятҳои вуруд ба Русия ин дафъа ба варзишгарон ва мураббиёни онҳо рабт дорад. Спутник Тоҷикистон бо истинод ба дафтари матбуоти Девони вазирони Русия менависад, ки варзишгарон ва мураббиёни онҳо аз дигар кишварҳо метавонанд вориди Русия шаванд. фармони дахлдорро раиси ҳукумати Федератсияи Русия Михаил Мишустин имзо кардааст. варзишгарон, мураббиён ва мутахассисони хориҷӣ дар соҳаи тарбияи ҷисмонӣ дубора имкони бо раводиди корӣ ё гуманитарӣ ба Русия омаданро пайдо карданд, гуфта мешавад дар хабар. ин фармон на танҳо ба ҳаракати ҳавоӣ таъсир мерасонад, балки ҳангоми убури марзи сарҳадӣ тавассути гузаргоҳҳо, роҳи оҳан ва дигар нуқтаҳо низ эътибор хоҳад дошт. қаблан ҷониби Русия маҳдудиятҳоро барои вуруд ба Русия барои ҳама кормандони муассисаҳои дипломатии муқими Русия ва сайёҳон бекор карда буд. дар Русия мемонем ва хабарҳои рӯзро мустақиман идома медиҳем. аз Москав ба вилояти Самара меравем. рӯзи сешанбе 25 август як қатора 918 муҳоҷири ӯзбекистониро аз истгоҳи роҳи оҳани Кинел дар вилояти Самара ба Ӯзбекистон интиқол дод. ин нафароне буданд, ки таи беш аз чанд вақти охир дар ин истгоҳ ҷамъ омада буданд ва аз мақомоти кишвари Ӯзбекистон талаб доштанд, ки онҳоро ба ватанашон баргардонанд. дар ин баробар дар минтақаҳои назди сарҳадӣ дар қитъаи сарҳади Қазоқистону Русия низ ҷамъшавии шаҳрвандони кишварҳои Осиёи Миёна зиёд рух дода буд, ки ҳар кишвар бо истифода аз имкониятҳо тавонистанд шаҳрвандони дар роҳ бандмондаашонро ба кишварҳояшон баргардонанд. муҳоҷирони ӯзбекистонӣ, ки аз истгоҳи роҳи оҳани Кинел дар вилояти Самараи Русия ба воситаи қатора интиқол ёфтаанд, аз дигар минтақаҳо ба ин истгоҳ давоми чанд рӯзи охир ҷамъ омада буданд. хабаргузори «Известия» менависад, ки рӯзи якшанбеи 23 август манбаи «Известия» дар маъмурияти вилояти Самара дар бораи 12000 муҳоҷире, ки дар истгоҳи Кинел ҷамъ омада буданд, хабар дод. рӯзи сешанбе 25 август онҳо аллакай 1375 нафар буданд. дар як рӯз зиёда аз 100 шаҳрванди Ӯзбекистон ба ин минтақа омаданд. пештар аз интиқоли шаҳрвандони дармондаи Ӯзбекистон ва Қирғизистон тавассути автобусҳои мусофирбар аз Русия низ сурат гирифта буд, вале аксари муҳоҷирон қатораро аз автобус дида авлотар медонанд, чунки агар як автобус ба ҳисоби миёна то 60-70 нафар ҷои ғунҷоиш дошта бошад, қатора метавонад бар як масири ҳаракаташ аз 800 то 1000 нафарро интиқол диҳад. дар яке аз изҳоротҳои вазорати корҳои хориҷии Ӯзбекистон низ дарҷ гардида буд, ки раҳбарияти сохторҳои масъули ин кишвар бо намояндагони вазоратҳои дахлдори ҷумҳурии Қазоқистон ва Русия ҷиҳати роҳандозии долони сабз барои интиқоли муҳоҷирони дармонда тариқи ҷумҳурии Қазоқистон гуфтушунид доранд. ин ҳама мушкилиҳо ва сарсониҳо дар пай баста шудани роҳҳо дар заминаи пайдоиши коронавирус ба вуқӯъ омад, ки пештар таъсири манфии худро дар тамоми қаламрави олам гузоштааст. дар Русия мемонем ва хабарҳои рӯзро мустақиман идома медиҳем. дар ҷумҳурии Коми Федератсияи Русия баъд аз 160 рӯзи дигар мусобиқоти ҷаҳон оид ба ҳоккей шурӯъ мегардад. дар ин минтақаи Русия корҳои сохтмонӣ оид ба бунёди иншоотҳои варзишӣ мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ идома дорад. норасоии коргарон ва суст ҷараён доштани корҳоро дар ҳангоми боздид аз иншоотҳои сохтмонӣ раҳбари ҷумҳурии Коми Русия Владимир Уйба мушоҳида кардааст. хабаргузори БНК менависад, ки Владимир Уйба аз рафти корҳои сохтмонӣ қаноат нагардида, таъкид доштааст, ки ба рафти сохтмон муҳоҷирони меҳнатӣ ҷалб карда шаванд, аммо мақомот низ дар пешниҳоди раҳбари минтақа ҷавоби норасоии муҳоҷирони меҳнатиро доданд. дар ҷумҳурии Коми Федератсияи Русия дар ҳоли ҳозир варзишгоҳи маркази Сыктывкар ва чанд иншоотҳои бузурги дигар оид ба мусобиқоти ҷаҳонии ҳоккей идома дорад.
давраи мақомоти маҳаллӣ ба расонаҳо иттилоъ доданд, дар иншоотҳои мазкур муҳоҷирони меҳнатӣ аз кишварҳои осиёи миёна ва давлатҳои ветнаму Туркия фаъолият доранд, аммо бино ба баста будани марзҳо ва норасоии мутахассисони меҳнатӣ аз кишварҳои осиёи миёна сабаб гаштааст, ки раванди корҳои сохтмонӣ дар иншоотҳои варзишӣ ба кундӣ пеш равад. аз давраи оғози пандемияи коронавирус ва баста шудани марзҳо, мақомотҳо ва ё шахсони масъулини ин ва ё он минтақаи Федератсияи Русия борҳо гуфтаанд, ки дар иншоотҳои сохташаванда норасоии коргарон эҳсос мекарданд. ин мушкилиҳо бо норасоии муҳоҷирони меҳнатӣ дар майдонҳои сохтмонии Русия рабт дорад. муҳимтарин таҳсилоти хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман рӯи мавҷи радиои Муҳоҷир мешунавед ва аз Русия ба Тоҷикистон меравем. бо пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон, ки ҳамраиси қалби Осиё раванди Истанбул дар соли 2020 мебошад, рӯзи 25 август мулоқоти маҷозии масъулини баландпояи ин раванд баргузор шуд. ҷаласа бо суханнонии пазироии муовини аввали вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Хусрав Нозирӣ ва муовини вазири корҳои хориҷии Афғонистон Мирвайс Наб оғоз ёфт, иттилоъ медиҳад Вазорати корҳои хориҷии мамлакат. дар ҷаласа намояндагони кишварҳои ширкаткунанда ва кишварҳои мададрасон, ташкилотҳои байналмилалӣ, минтақавӣ ва ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ ширкат варзиданд. онҳо омодагӣ ба конфронси нӯҳуми вазирони корҳои хориҷии қалби Осиё раванди Истанбулро, ки қарор аст дар охири соли ҷорӣ дар душанбе баргузор шавад, баррасӣ карданд. ҷонибҳо инчунин вазъи кунунии амнияти дар минтақа ва Афғонистон, ҳамкории давлатҳои иштирокчӣ дар раванди истиқрори сулҳу собот дар ин кишвар, татбиқи лоиҳаҳои минтақавӣ бо дастгирии ташкилотҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ, ташкилотҳои байналмилалии молиявӣ ва кишварҳои донорро муҳокима намуданд. қалби Осиё раванди Истанбул, ки соли 2011 аз ҷониби ҷумҳурияи Туркия баъд аз конфронси Истанбул оид ба Афғонистон оғоз ёфт, ҳадафи таҳкимии ҳамкориҳои минтақавиро барои Афғонистон дар бар мегирад. дар қалби Осиё раванди Истанбул, Афғонистон, Озарбойҷон, Чин, Ҳиндустон, Эрон, Қазоқистон, Қирғизистон, Покистон, Русия, Арабистони Саудия, Тоҷикистон, Туркия, Туркманистон, Аморати Муттаҳидаи Араб ва Созмони Милали Муттаҳид ширкат меварзанд. идомаи хабарҳо. русия ва қазоқистон дар хусуси таъмини ваксинаи аввалин бар зидди коронавирус ба мувофиқа расиданд. гуфта мешавад, ки русия ва қазоқистон ҳаҷми кафолатноки аввалин ваксина дар ҷаҳон алайҳи коронавирус Спутник 5-ро медиҳад. ҳуҷҷати дахлдор аз ҷониби паҳнкунандаи ягонаи давлатии дороҳо дар Қазоқистон СК Фармасия ва фонди инноватсионии мустақими Русия ба имзо расидааст. қисмати аввали ваксинаи Спутник 5 пас аз гузаштани тамоми марҳилаҳои озмоиш ба Қазоқистон интиқол дода мешавад. طبق اطلاع ریان نوستی حجم ضروری واکسن برای قزاقستان از جانب مرکز ملی علمی اپیدمیولوژی و میکروبیولوژی به نام گامالیا آماده کرده می شود. در گزارش آمده است که امکانی برای شهروندان قزاقستان که با آنها خطر تهدید میکند رایگان و اختیاری انجام داده می شود و تنها پس از گذشتن واکسن از تمام مرحله های آزمایش های کلینیکی امکان پذیر است. وابسته به مسئله مذکور در دوره سفر کاری هیئت حکومت قزاقستان به مسکو بین رهبر وزارت تندرستی قزاقستان الکسی سوی و وزیر تندرستی روسیه میخائیل موراشکو گفتگوی صورت گرفته است. مصاحبان مسئله های همکاری در مبارزه با پنجشنبه سرایت کرونا را بررسی کردند. در نتیجه ملاقات سند و همکاری منبعد بین وزارت های هر دو کشور به امضا رسیده است. وزارت تندرستی روسیه قبلا اولین واکسن را در جهان برای پیشگیری کووید 19 به قید گرفته بود که آن را مرکز علمی میکروبیولوژی به نام گامالیا تهیه کرده است. قبلا رسانه‌های روسیه با استناد به نیروهای دخلدار خبر داده بودند که پس از قید رسمی اولین واکسن ضد کرونا ویروس زیاد از 20 کشور دنیا از روسیه درخواست تامینات این واکسن را کرده‌اند.
شما تفصیل خبرهای این ساعت تاجیکستان و جهان رو مستقیما روی موج رادیو موجر شنیدید. سلامت باشید و در ساعت‌های بعدی با خبرهای تازه شما رو آشنا خواهیم ساخت.